мардум рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Падаркомон тамом шуда буданд ҳамин саҳарда. Ин худо хоҳад буд падаркоро ташкил кардем барои шумора. Ин ёкни ҷа наушникҳо ҳастанд, соатҳои дастӣ, қати браслети соат ҳам занона, ҳам мардона. Масалан касе ки апо ёки масалан хоҳарое ки ҳастанд телефонхоҳар, ина марҳамат соат хариданд ки агар шумо соат дастӣ буромад, ин соати дастиро қати браслетиш мисол метавонед ки хеле ин занонаш ҳам ҳаста есшо. Ва иҷа бошад, иҷа дарини ҳамин падаркои чӣ хел ки дар инҷа ҳамаша десе, ҳама ҳамино падарканд ва ҳар якте ҳамин чиз дар дохили ними шарикҳо аст. Шарикҳо где-то 170 дона зиёд аст. Аввал 200 та зиёд буда, барои хотири оне ки масалан пири баъдаш кардем гирифтан неудобно буд, ба ҳамин хотир пастараш кардем. Ва иҷа бошад ёкнем повербанк 5000 мача, 10000 мача, 20000 мача повербанкҳо ҳастанд ки масалан 5000 мачаш як бор заряд метиҳад, 10000 мачаш ду бор, 20000 мачаш 4 бор телефонтан свободно заряд метиҳад. Массажёрҳо ҳастанд. Массажёр бошад 4 та насадка дорад. Чиқар десен? Ина 4 та насадка дорад, насадкош қатиам чотка ҳама чизаш ҳаст. Зарядш бошад 3 соат, 4 соат свободно зарядш мебарад. Ин массажёрам 10 дона, инорам дар падарка аст. Ва инҷа падарка да мондагем массажёр. Иҷа бошад наушникҳои беспроводной дар гардан кушол мекардагӣ. Барои чӣ именно ино киёда дар кор? Барои бардорие ки мисол дар стройкаҳо кор мекунанд, наушникҳои беспроводной мисол дар гӯшашон мемонанд. Чиқар боло да кор мекунанд, паст да кор мекунанд, ҷои масалан оҳан, санг ҳамин зода. Яке биғалта наушника гӯш мешикаст. Ё як чиз дига мешикад, ё баландӣ да бошад биғалта мешикаст. Ва ин хеле наушникҳо выгодниянд ки дар гардан кушол мекунанд, ак гӯшаш ғалти кушол мешавад, меситад. Ва заряди инорам бошад мисол 10 соат зиёд мебурдагиш аст, 10 ҳаст, 20 ҳаст, 30 соат мебурдагиш аст ин наушника. Инош ҳам бошанд падаркадан шумода. Ва инҷа бошад ёкин мошинкаҳо ҳастанд, мошинкаҳои универсални. Ҳам барои риш, ҳам барои кантовка, ҳам барои паст кардани мӯи сар мошинка ҳаста. Масалан ин мошинка хубиш дар чен ёкин. Мошинкаро ина гирифтӣ, дар дариш бо насадкои худаш ҳаста ҳамаш. Ви ишо мошинка худаш ёкин. Ина мошинкаро мегирӣ. Ина полни гиронш мекунӣ, истифодаш мекунӣ. Гиронш мекунӣ, истифодаш мекунӣ. Заряднокиш ҳамаш дар комплекти худаш ҳаста. Ин мошинкаҳоро ҳам дар фурӯш дар магазин 1300 рубл мошинкаро ҳам падаркай. Хоб, чикор мекунем ки масалан шарти бозира, шарти ира ҳама медонад. Ира мо именно барои ҳам клиентон кардагем ки магазин мо мебиён телефон харидорӣ мекунад. Телефон харидорӣ мекунад магазин мо. Любой намо телефоне ки дар инҷа шумо десен, любой намо телефонҳо харидорӣ карданатон мумкин аст. Ва ҳамаи телефонҳо чизе ки дар магазин мо десен, любой туша харидорӣ мекунед ва соҳиби як тайм шарик мешавед. Ва шарик чизе бурад. Мисол лозим аст шама екшум дар инҷа бошад. Шарик соати дастӣ ин. Якм чиз маъмулан соати дастӣ, хеле соатҳои дастӣ шумо метавонед ки бурд кунед. Ҳамин соатҳои дастиро падарка гирен, қайтон равед. Инҷа бо ҳастанд дута дига телефон ҳам ҳаст, дута телефони Infinix. Дута телефони Infinix Smart 8, нархи телефони ёшонте 8000 рубл. Айним дута телефон мондагим. Дута ин хеле телефон дар масалан бигӯем ки шоҳ ҷоиза, шоҳ падарка мегӯянд, чӣ мегӯянд? Дута телефон ҳам хеле падарка мондагим. Я таъсироти сиёҳаш, я таъсироти сабзаш. Мисол ки мебарад, насиби кия худаш медонад. Падаркаш ин дута телефон. Ва гуфти гапҳо дар байни ҳамино, яке ҳамино падаркаи телефонанд ки нархи телефон дар магазин мо 8000 рубл ва падарка мондагим именно барои шуморо бардори азиз. Метавонед ки бемалол омода ай магазини мо телефон харед ва соҳиби ҳамхи падаркор шавед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Россияра, ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон дорем. Метавонед ки бемалол заказ кардан гирен. Доставка мегем, равонтон мекунем. Тоҷикистон ба ҳама шаҳрҳоша равон мекунем. Доставка дохили Россия, яъне ки ба почта Россия равон кунем агар 300 рубл, ба Москва даже ба такси ҳам равон мекунем, лекин 300 рубл нестай. Ва нархиш ҳаракат вобаста дуритон. Агар ки масалан Москва да бошен, дар Москва то метро 300 рубл доставка мо. Агар ки дар электричкаҳо дар дигар стансияҳо дуртар бошен, агар Московская областҳо наздик бошен, ну нигоҳ мекунем ки чанқа дур нестен, ҳамин ҳисоб гапто мезанем. Маъқул дошед, харидорӣ мекунед, мегирен мебаранд, телефон метиҳанд. Тоҷикистон доставка ба ҳама шаҳроша, Панҷ, Хатлон, ҳама шаҳрош, мисол Хуҷанд, Ленинобода ҳама шаҳрош, мисол беҷа Душанбе, Варзо, Ваҳдат, Файзобод, Ғарб, Ойгар, любой ҷо доставка ҳаст. Доставка ҳам равон мекунем. Бемалол ҳамин рақамҳои экрамдагида муроҷиат кунед. Телефон хати падаркаш мегирем, равонш мекунем. Доставка ба Тоҷикистон бошад, самолёт хати меравад 700 рубл дар байни 3 рӯз то 4 рӯза худо хоҳад дар Тоҷикистон мешавад. Мисол имрӯз заказ кардӣ, 3 рӯз ё 4 рӯз пас дар Тоҷикистон мешавад. Мегиришия истифода мебариш. Мисол именно барои бардорие ки хонагиҳошона падарка равон кардан мехоҳанд телефонҳоро, ина мо падаркаи шуморо бурда мерасонем. Так что бемалол рақамҳоро муроҷиат кунед ва телеграм канали мо биё телефон те я бор ма телеграм канал нишон тиём. Не, нигоҳ кунед. Телеграм канали мо ҳастай.
اینا بنویسین ریالفون مسکوا اینا 4880 تاشیده است و همین تلگرام کانال لا همه چیزا میبرد اینا داشت همین روز سحر نرخ‌های تلفن را پرفته همشه چیکار گرفته هر یک تلفن گرفته یکدون پدرکش قطعی اینا هر یک تلفن تون این تلفن میگیری که هرچی همش نرخش در اینجا است تلگرام کانال ریالفون مسکوا در اپلیکیشن هم تلگرام کانال میشوه میتونین بدرین در تلگرام کانال ابونه شوین گپ چپ همش پیشای بعد از گیری شما همش میشوه و در کانال ابونه نمونین در ویدیو لایک مونین اپلیکیشن در تلگرام کانال سلکش است تماشا کنین بدرین همجا نرخ‌های تلفن رو ببینید خراشو خودتون احتیاط کنید تا دیدار نه گفتن اونال جا اویاکاس هم داریم اویاکاس ریال اویا ایرام ایمینا مثال جوابگاریش در کلای خمون همش ان شاء الله میگه اینجا اویاکاسی در اینجا اشتگی بچه هر روز مینویسه بلیتون جو با جو تاپ مینویسه میتیاتون کارچی اویاکاس برای مراجعت کردن میتونید که رقم اکران مراجعه کنید 925 371 03 88 همین رقم ما و اویاکاس داره واتساپ دا مراجعت میکنید بلیت همه براتون اومدن تا شهر نیست تاپ مینویسه میتیاتا خونت فورتا خونت میره فورتا خونت با ماسکارا بیو اختیار داده سی حدود گرانسا گذاشتن اوگوی گرانسا میگیرن میگذارن میتیاتا بلیت رو با نرخ ارزان دسترس سوخته میتیات این با روزمره یک میش گفت کاروش اینا میدون حوزی پروسه شما دگاب تو میزنم میگه با نزدیکی مقصد با یک موی مایا کانتا победа کردک فیرمو برای ایدی غلبه را عکس میکردن так что کسی که اگر بلیت ملی خریدن کردن خواهد نه بوجه الکی دو روز پس یک میشوه так что خفو بلیت چنکی شو عکس رو سپید کنه خودتون احتیاط کنه گوش نموندین زنگ زنین